бачаҳои азиз, ина хеле чикрӣ мехостем, мегуфте тайсангӣ безор шудем. Ассалому алайкум, нигоҳ кунед. Тамоми намуди чикрӣ ҳоз бо чикрӣ фурӯш идем дар ҷо дар бозори Люблино. Ина ровшик мехосте, ровшик. Рӯзои наздик, яъне дурӯз баъд иншоаллоҳ корч мешава, бо ғӯрик мешава. Кадмое ки ба сиёҳалаф пурсиде, ина сиёҳалаф рақамо дар рӯи экран, илтимос бародари азиз. Ина бо чӣ мегӯям? Ғӯрики зардолу. Ҳамаи ҳамин қарор дорад дар бозори Люблино бародаро. Хоҳиш мекунам видеоро дар TikTok, дар Instagram, дар YouTube паҳн кунед то ҳамин бачаҳое ки дар ҳақиқатан надидиян ровшика чанд соло шид, қадмое ки агар надидиян чия чикриву торуна бибинанд. Иншоаллоҳ ҳамин бародарое ҳастанд дар Фудсити бодаг ҷо дорем. Дар Садаво доранд дар Люблино. Рақамо як тан ба тамоми ҷора дастафка доранд. Занг бизани илтимос кадме чикри хир нести. Ғамати беҳуҷҷато набе. Бо бигиран партоям янро. Бабу чи ношигири сари калад. Аслан гӯяй таҳмат кард ман муҳ дорам. Ина чикрия бераҳма шуд. Дидесте? Худо нигаҳдор.